алейкум бародаро, салом алейкум подписчикҳо, салом алейкум кадом одаме ки моро тамошо дора. Азор раҳмат барои дастгиритон, барои читон бародарҷоно. Як бори дигар мо ҳамин мошиноро камера кардем, 5 мошина. Баъд пешаи камера чӣ гуфтанем ки поёни камерада ватсапи ма, номери ватсапи мо ҳамун поёни камерада ҳастай. ҳамун дар Сбербанк пайваст кардагиай, корти миллимонан ҳамунҷа мондагиай бародарҷоно. Баъд бародарҷоно ҳозир пешаи мошиноро чӣ кардан нишон додан. Мо призора гап мезанем, билетҳоро гап мезанем, чанд дона билетай, чанд дона рафтагиай, чанд сумай. Ҳозир ҳамаша гап мезанем бародарҷоно. Баъд мошиноро нишон медиҳем. Бародарҷоно дар бозӣ 3000 дона билетай, обши 3000 дона билетай, билет 1000 рублай. Дар бозӣ 20 5000 30 $100, 10 холодильникай, 10 кондиционерай, 10 тестирали машинай, ай кадом ноҳияе ки мебура даставкаш қатияй бародарҷоно, то дари хонашона даставкаш қатияй. Байнаи 5 та шои ҷоҳизай бародарҷоно. ҳозир ман ҳама мошиноро нишон метавонам ба шумо. Мақсад бисёр одамон мегӯянд ки ба акаҷон мақсад мошинота бинем, як бори дигар камера камҷа камераро партофтагием. Ина ба хотири шумо, ина бо мепартоем, мошиноро бинед, тамошо кунед. Бо эфир даем, бидроем, дар эфир гап занем бародарҷоно. Билет я ҳафташи бозимона сар додан шаб билетҳо 600 чанд дона гидета 700 донаш рафтагиай. Бо бародаро гирифтестан, билет нависестан. Ина мо ҳамаша нишон метем бародарҷоно. Мием мошиноро мебинем. Ина Camry 2, Toyota Corolla Camry 2 бародарҷон. Ина BMW спортивный, моторуш 2.5 бародар. Ина тамошо кунед бародарҷоно. Ина Mercedes, и Mercedes сиёҳ неста, баклаҷон бияй. Mercedes сиёҳ неста, светиш баклаҷон бияй. Дар камера сиёҳ метава бародаро. Ини Mercedes айвагонай, Mercedes сериш айвагонай. Мотори иш 1.8, мотори иш 2.4 бародаро. Ини Astra-G, ина Astra-G. Бози ма аями сар мекунам, салоноша поли нишон метавонам шумо да бибинед, тамошо кунед бародаро. Ина бародаро салонои дронош. Ина салони дронош бародарҷоно, ина бинед. Ҳозир боиша нишон метавонам бародаро. бародаро маҳкама инаҳои мекунемш, ҳозир нишонтон метем. Ини Mercedes айвагонай. Ини Mercedes айвагонай бародаро, мошини раисияй. Ина бародаро, ина салонош аҷоиботи бадай. Некеми мошин ячи мошинчай бародаро. Ина нигоҳ кунед. Ина хушбак тамошо кунед. Ина ақибош мошини раисия чистай вагонай бародаро. Ина гарини мошинчаи тозае. Ини Мерседеси аҷоиботи бадай. Ина салони дрони ишан нишон метем. Ишан аҷоиботи бадай. хейра дроноша пулни ҳамаша дар ҳамо видео дидагин, на бо як бори дигар нишон метем. ва BMW ра нишон метем. BMW боварки ячи BMW чай. Мотор 2.5 спортивняй. Боварки ранги мотори 5.5 медава. гарини BMW ҷонай BMW боварки бубуриш мумкин. хе хирсан шайда гарини BMW ништакай. баъд Toyota ра нишон метем. Toyota Corolla 2 ша маҳкамай.
камтар агар мошино дуртар местем бародаро маҳкам мешавад. Ростӣ ба ҳамин хотир камтар бахшиш. Ина мошиноро нигоҳ кунед. Ина салони дронош. ина бародарҷоно хай мошиноро ҳамаша дидем, салоноша дидем. ина ӯзи ма я нишон метавон гирди атрофошона. ина намехи бизанед канали мо меброяд Ёвон тиҷи. ина бародаро мошино гарени мошинои тоза. нишаи вагона. ина бародарҷоно мошинора полни ина нишонтон додем. ина Toyota я полни ақибш қатина нишон метем. чӣ мошинчаи хушрӯй. ина BMW. ина бародарҷоно мошиноро ҳамаша нишон додем. хай чӣ гуфтанем бародаро бидроин дастгирӣ кунен. билетан кам мондагия билетан хелаша гирифтан. бозимона қариб як ҳафта шид. бародарҷоно хай бо бидроин дар ҳамин канали Ёвон тиҷи суҳбат мекунем. бегоҳ эфир даем. кадом одаме ки гап дора саволо боша унҷа ҷавоб метем. обод бошем бародаро.